لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагии ман аст. омади моҳи шарифи рамазона ба ҳамагитон муборакбод мегӯм. тамошобинони азиз, дӯстони азиз, муборак бошад моҳи шарифи рамазон. дӯстони азиз, дар ин баҳори барфӣ хунукӣ замистон бигем муанам хел баҳора ба самбусаи алафи пешбоз гирифтем. пудина дохтем дар самбусамон, гашнич, укроп бо чанд намуд бигем зелино, баъд камтар пиёз, ҳамашам хе майда кардиму дар нушта камтарак роған, мурча андохтум, бигем зуволомуна тӯна карда амхе печондем, аллакайна печондум, духовкада мондум шуна. самбусо тайёр шудан, амхе сирхак шудан, пухтем гирифтем шон. шумо чӣ хел пешбоз гирифтем баҳори хунукӣ, сардӣ, зимистона? тамошобинони азиз, зуволаша вай қати гирифта будем, об, намак, ор, дигар ягон чи вақти тӯна кардум, роғани вай шакидагим, роғани говай ку ҳавая об кардаву роғани ҳамна шакидагим дар зуволаҳо. дигари чи роғани гова об карда, камтар роғани ки хӯрок тайёр мекунем айвай аралаш када, баъдан ҳами хел дар зуволаҳо шакида бигем пухтам шона. дар ҷа боша песочный пирог кардам. дар песочный пирог якта маргарина андохтум, баъд разихител, ванилин камтар, як дона тухм, ду қошиқи калон сметана, як бокал шакар. рости ма че намекунам, бокал қати мерезим, ба чашм бигем ҳамаша. баъд рушта варени клубник мондум, ай хамирш камтар маразилик да мондем ях каду ай тиёр кам хе даруш бигем вай кадем, фасониш кадем. пирог аминам хе аллакай тайёр шуд, пухта гирифтемша. бридму камтар ба даруш пудра чошидем хе. пирогам хай хушрунағз омада, мазашам хуб шуд. ин хӯрокҳои шом буд бигем, тайёр кардем самбуса, пирог, баъдан камтар хомшӯрбо тайёр кардем, вайша бигем сиёнка накардам, аёдум биромада. хе дар сархона тайёр кардем, ба мо иштиёи таом, кадоми хурдасе ба ваё ҳам иштиёи таом. дар ҷа боша тамошобинони азиз, ман камтарак шила тайёр кардам. дар шиламон андохтем нахат, луби, чанд намуд зелен бигем, камтар картошка, баъдан бринҷ, об, намак, ҳамин хел чизо. шиламон аллакай тайёр шуд, ҳамин хел омада. и бигем хӯроки абед бу дӯстони азиз. абеда ма тайёр карда будам. ба мо иштиёи таом бо, кадоми хурдасе ба ваё ҳам иштиёи таом. шилаи мо аллакай тайёр шуд, ҳамин хел омада. баъдан дӯстони азиз, хӯроки абеда хӯрда мо биромадем тамошо. ҳавои тоза камтар гардем гуфтем. ҳавои хушрӯ буд. баъдан берун ки биромадем ҳаво барфишид. мо рафтем, ҳамихел як рӯзи хирсандӣ буд модаи рӯз. узи рафта будем, баъд аз узи биромадем, ан ҳамихел рафта бигем духтар бача будани ниник мо нафаҳмидем, ё ки духтара ё бача, ҳамаша фаҳмидем. ҳамхе видео кардем барои шумо мондум. худованд ҳамагитона ба ҳамин рӯзи хирсандӣ расона. кадоме ки ҳамин рӯза интизори ранги мо чанд сол шид ждат кадеста, худованди меҳрубон ҳамагида насиб гардона, ҳаматон соҳиби нинӣ шавед. дуогӯ бошен дӯстони азиз, соғ саломат нинӣ ки мо ба дунё биёяд, ба умри дароз, ба тани сиҳат, фарзанди солиму солиҳа насибмон гардонад. влоги имрӯзаро дар ҳамин ҷо ба охир мерасонем. хайр дар паноҳи худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеои оянда, худованд ҳамагита нигаҳбон бошад. салом духтаракҳои ширин, апаю хоҳарои меҳрубон. ман мехостам ки командаи беҳтарини худамонро, тарзи корамонро ба шумо шинос намоям. духтаро, мо дар фаберлик кор мекунем. бале, фаберлике ки бисёр аст дар саросари дунё. духтарои ширин, системаи кории мо фарқ дорад. балҳои шумо дар ин ҷо намесӯзад. духтаро, ҳар як бале ки мекунед аз тарафи мо қадрдонӣ карда шуда ба шумо тӯҳфа медиҳем. ҳар се каталог духтарои ман кор мекунанд. дар чорум каталог чорабинӣ карда мешинем. падарка метиҳем, мотиватсияҳо мегузаронем. духтарои ширин, тӯҳфаҳои ман розыгриш нест, барои ҳама яхел аст. яхел тӯҳфа мегиранд. духтаро, тӯҳфаҳои ман ҳар хел аст. чӣ хеле ки дар рӯи экран мебинед, духтаро, ягонтаи инҳо розыгриш нест. агар хоҳед ки бо мо ҳамкорӣ кардан, нависед, ба шумо мефаҳмонем.